داشتم با دل ستانم میرود ای ساربان و حسران کاران جانم میرود یارم واندن که با خود داشتم با دل ستانم میرود با این همه بیدادیم وین عهد بی بنیادیم یارم در سینه دارم یادی او تا بر زبانم میرود محمل بدار ای ساربان تندی مکن با کاروان کز عشقیام سر بیروان روحی روانم میرود بازای و بر چشمم نشین ای دل فریبی نازنین یارم کاشو فریاد از زمین بر آسمانم میرود کاشو فریاد از زمین بر آسمانم میرود صبر از وصال یار من برگشتن از دلدار من گرچه نباشد کار من هم کار از آنم میرود در رفتنی جان از بدن گویند هر نوی سخن من خود به چشم خویشتن دیدم که جانم میرود سعدی فغان از دست ما لایق نبود ای بی وفا یارم تا قدمی یارم جفا کار از فغانم میرود تا قدمی یارم جفا کار از فغانم
салом дӯстони азиз, шоматон бахайр бошад. Умедвор ҳастем ки як ҳолу ҳавои хуб доред ва бо як таронаи бисёр ҳам ҷаззоб, як таронаи бисёр ҳам маъруфу машҳур, як таронаи шуниданӣ барномаи навбатии хотираҳоро шурӯъ кардем ки ин тарона борҳо аз ҷониби ҳунармандони машҳур бозхонӣ гардида дар жанрҳои мухталиф албатта ва қарор аст ки ин шом дар барнома боз ҳам ҳамин гуна якчанд сурудҳои хуби дигарро бароятон тақдим сохта бошем ва меҳмони навбатиро бароятон муаррифӣ месозем. Дар барнома имрӯз моро ҳамроҳӣ мекунанд ансамбли шашмақоми филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев ва ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Хурсанмурод Зарипов, ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон. Хуш омадед ҳамагӣ. Ин суруд эйсорбон аз ҷониби ҳунармандон ва устодони санъат борҳо садо додааст. Як суруде ҳаст ки аз навиштаҳои олии Саъдии Шерозӣ аст ва бо ин суруд чандин оҳангҳо бастанд ки ҳар оҳанг аз дигаре зеботар аст. ва дар пардаҳои шашмақом ҳам ин суруд боз садо дод, иҷро гардид ва мехостем дар ҳамин маврид шумо барамон бигӯед ки дар пардаҳои шашмақом ин суруд чӣ гуна иҷро гардид ва аз таърихаш аз оне ки чӣ гуна аст ин суруд. Шакри зиёд, аввал салому дуруди зиёд ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Сафина бахусус барномаи хотираҳо мерасонам. ҳоло мо суруде ки аз тарафи Талериҷон Расулов мо шунидем бо номи Уфари Узол, ғазали Саъдии Широзӣ аз рӯи пайдоиши шашмақон ҳамин оҳанг ҳамин суруд мувофиқ талам аст ина иҷод кардаган ва то замони мо то имрӯз омада расидааст. ин оҳанге ки нав иҷро шуд қариб тамоми кулли ҳунармандое ки сурудҳои классикӣ мехонанд иҷро кардага ҳастанд. ҳамаро мо тамом гӯш кардем, бисёр ба дараҷаи олии Талериҷон иҷро кардан. ин ғазал чандин ҳофизои устодои бузург дар оҳангҳои мухталиф иҷро кардага ҳастанд. масалан устод Зафар Нозимов бо равиши худшону бо оҳанги худшон иҷод кардаганд, суруд хондаганд. устод Ҷорабегам бо оҳанги худшон иҷод кардаганд. қариб ки худи ғазал бисёр ғазали машҳур ки аст. ман ҳунарманд ҳаракат мекунад ки бештар ғазале гирад ки бисёр ба дараҷаи олӣ нависта шуда бошад, маънои бисёр баланд дошта бошад. хусусан дар мусиқии шашмақом ҳам бештари асарҳое ки ғазалҳое ки дар мусиқии шашмақом истифода бурда шудааст ва истифода мебаранд ҳамаш аз классикҳо, аз ҳофизи Широзӣ, аз Саъдии Широзӣ, аз Малику Шаҳро, Абабло Рӯдакӣ, ҳазрати Соиб, қариб ҳама куллан аз ғазалҳои классикҳо истифода бурдаганд. бубинед ки чӣ гунае ки гуфтем, устодони санъат ҳамагӣ ин сурудро иҷро карданд, ин матнро дар жанрҳои мухталиф ва имрӯзҳо боз ҳам насли ҷавонтар кӯшиш мекунанд ки ин сурудро иҷро дошта бошанд. яъне сурудест ки аз насл ба насл рафта истодааст. ҳеҷ гоҳ кӯҳна намешавад, ҳеҷ гоҳ аз чашм, аз қалб намеафтад. ва як иҷрои бисёр хуб ҳам дар пардаҳои шашмақом буд ҳамин суруд. бароямон хело писанд омад ва мехостем дар мавриди коркард ва омодагии ҳамин суруд бароямон бигӯед ки ҳамроҳи бачаҳо чӣ гуна буд тайёрӣ ва чӣ гуна аст вақте ки насли ҷавонтар ин сурудро иҷро мекунад, шумо ҳамчун устод чӣ гуна баҳо медиҳед? ҳунарманде ки аз уҳдаи иҷроиши ҳамин оҳанг мебурад, ман хоҳам курта гӯш бигирам. чунки худи иҷроиши жанри шашмақон бисёр мушкил аст. диапазони васеъ доштан дар кор, хотироти хуб доштан дар кор, шунавоии хуб доштан дар кор. бояд ки зарби хушро ҳис кунӣ, истифода барӣ. барои ҳамин ман агар шогирдо иҷро кунанд, барои ман беҳтарин аст. вақт ман хурсанд мешавам ки масалан ҳамин шоҳасари бузурги шашмақома шогирдо иҷро мекунанд, бо қоидаи қонуна иҷро мекунанд, бисёр хурсанд мешавам. ва ҳоло дар барнома қарор аст ки якчанд суруди дигар садо бидиҳад ва бароямон дар мавриди суруди баъдӣ бигӯед ки дар кадом суруди баъдӣ пардаи шашмақом аст. аз тарафи Исмонов Абдуқавӣ иҷро карда мешавад бо номи Чапандози Наво, ғазали Нозим аз мақоми Наво аст. вале мо мешунавем, баъд бо суҳбата давом медиҳем. бошад.
صحبتی شیرین کلام آمد چو در دل آرزوی صحبتی شیرین کلام آمد زینامی و زبان را لذتی شکر به کام آمد و بزمی می پرستان دختری رزد خیران آمد عروسی بادم است از پرده مینا به جام آمد طرب را مژده دامادی عیشی مدام آمد طرب را مژده دامادی عیشی مدام آمد قامتش از باد میرقصد زی خوبی و نهانی قامتش شمشاد میرقصد چون سیدی که است سیدی غمش آزاد می‌رقصد یارم لبی چوبی قفس میخندد و سیاهی رقصد نمیدانم کدامی سیدیا زادی بدام آمد نمیدانم کدامین سیاه زاگی بدام آمد حیاگاهی مرا با نکته سنجام نزدم سازی زبانی خجلتم از من نیابد رفیقم نازی
саломат бошед. Воқеан як иҷрои бисёр хуб буд ва аслан ҳамаи сурудҳои шашмақом дар алоҳидагӣ шуниданӣ ҳастанд. Ҳар суруди шашмақом бисёр ҷазоб аст, ки вақте ба дарки матн, ба дарки оҳанги он мерасӣ, як ҳаловати хоса бармедорӣ. Ва ин суруд ҳам дар шумори ҳамон сурудҳои бисёр хубе буд, ки табиист аз устодони санъат, аз устодони шашмақом то ба имрӯз мондааст. ҳоле мо гӯш кардем чапандози наво, инам билед ки бисёр суханои буд. Бале. Сухан ба оҳанг бисёр чӣ мегӯн мувофиқ аст. худи оҳанг бисёр оҳангие ки меги ки гӯш кардаистам, шунидаистам. устодои бузург бисёр иҷро кардагиянд. ин абдуқавӣ қариб як моҳ машқ кардан барои тайёр кардани ҳамин суруд оҳанги шашмақом як моҳ машқ кардан. оди иҷро кардан чӣ бисёр зебо, хушрӯ. он чизе устодо иҷро кардан, намудое ки онҳо иҷро кардан, ҳамон чизо истода бурдан, ҳама ҷобаҷо буд. худо ба шукр ки имрӯз сафи ҷавонҳо зиёд шудааст дар ҳамин нисбат жанри мусиқии шашмақом ки ҳам дар консерваторияи миллии барои талабхоҷи саттаров, ҳам дар донишгоҳи давлати фарҳанг ва санъат барои устод Турсунода ҷавонҳо хеле зиёд ҳастанд. мана озмунҳо мешавад бинед ки дар озмунҳо чӣ қадар кӯдакҳо ҷавонҳо баромад мекунанд, шашмақом мехонанд. шашмақом буд, ҳаст, мемонад, насль ба насль меравад аз устодо. ин вазифаи ҳам мо устодо ҳамин ки ба насли наврас омӯзонем ки ҳамин чӣ қадar ки устодои мо байрақа бардошта то имрӯз омода буданд, оянда ҷавонҳо ҳам байрақа боз то рӯзе ки дунё ҳаст ҳамин мусиқии шашмақома баланд бардошта истанд. онҳо дар хотираҳо боқӣ монданд ва боз ҳам санъаткорон имрӯзҳо кӯшиш карда истоданд ки шашмақом ҳамеша хотирмон бошад. бале умма худи ҳар як ҳунарманд вақти саҳна ба иҷро мекунӣ ё ки дар оини Нилгӯ сабт мекунӣ, дар барномаи консертӣ, ки намехоҳад ки сурда шашмақом ба дараҷаи олӣ иҷро кунад, ки бухусо ба маъқул шавад. вазифаи ҳар як ҳунарманд аст ки вақте иҷро мекунӣ бо тамоми қоиду қонуна иҷро кун, ки мухлисо хуш кунанд, мухлис пайдо кунӣ. бале. ва чӣ гуна ки ҳоло шумо гуфтед, муддати як моҳ танҳо барои омодашавии як суруд тамрин кардед ва барои шунаванда ин ҳамагӣ якчанд дақиқа вақт аст. вале дар ҳамин якчанд дақиқа мо заҳмати чанд вақтаи ҳунармандонро мебинем, бале, баҳо медиҳем ва ба хубӣ қабул мекунем. дар ансамбли шашмақоми филармония ҳам гарчанде нафарони касбӣ ҳастанд, вале ҷавонон зиёд ҳастанд. сарояндагони ҷавон хеле зиёд ҳастанд. дар мавриди ҳамкориҳо ҳамроҳи ҷавонон бигӯед ки дар ансамбл чӣ гуна рафта истодааст корҳо ва дар кадом бигӯем зина қарор дорад? бештари сарояндое ки дар ансамбли шашмақоми филармонияи давлати Туркистон барои устод Акашериев кор мекунанд, қариб ки ҷавонҳо ҳастанд. ҷавонҳое ҳастанд ки мутахассиси хуб ҳастанд, хаткардаи баъзиашон устод ҳастанд, хаткардаҳои консерваторияи миллии ҷумҳурии Туркистон барои талабхоҷи Саттаров, хаткардаҳои донишгоҳи давлати фарҳанг ва санъати барои устод Турсунода аз устодо омӯхтанд. ино вақте кор ба омадан дар филармонияи давлати Туркистон, вақте ки таҳкурсӣ бошад, одам ҳунарманд бисёр азоб намекашад. ҳамин чиза масалан дар консерватория аз худкар ё ки дар донишгоҳи давлати фарҳанг санъат аз худкар мебуд ки навозандо машқ мекунад, кор мекунад, асар бисёр асари иҷроишам хуб мешавад. аслан бояд ки таҳкурсӣ бошад, ҳамон асара омӯхта бошад, аз устодо омӯхта бошад. ҳастанд ҳунармандое ки худомӯз ҳастанд, мехонанд, лекин ба он дараҷае ки ҳунармандое ки ба он дараҷае ки таҳкурсӣ доранд, аз устодо омӯхтаган, мактаб доранд, аз мактаб омӯхтанд, бештар ба фикри ман ҳамин хеле бештар ҳам иҷроиши хуб доранд, ҳам мухлисои бештар доранд, мухлисо бештар қабул мекунанд. ва чӣ қадar шумо дар бораи филармонияи давлати Туркистон гуфтед, ҳозир дар шароити ҳозира роҳбарияти филармония бисёр дастгирӣ мекунад. خودتون می‌بینید که قریب هر هفته انسامبل ششمقام میمونی برنامه‌های خاطره ها یا برنامه فضا میشن. اصلا از راهبرات بسیار خوب است که وقتی راهبر دستگیری کند اگر کار بیشتر آج میگیره، ایجادات زیاد میشود.
از گفته هایتان چنین پی بردیم که کار با یک نیروی جوانی با یک شور و شوق زیاد ادامه دارد. در یک صحبت گفته بودیم که شش مقام مثل قصه های هزار یک شب است، به همدیگر پیوست هستند، به یک دیگر پیچ در پیچ هستند و حالا که فرصت داریم یک ترانه دیگر بشنویم میخوایم از همین مکتب بزرگ یک ترانه دیگر شنیده باشیم که باز هم حلاوت برداریم. مرحمت. رشکی بتانی آزری ای چهره زیبای تو رشکی بتانی آزری هرچند وصفت می کنم یکی نظام بالاتری هرچند وصفت می کنم یکی نظام بالاتری تو از پری چابکتری از برگ گل نازکتری و از هرچی گویم بهتری حقا جای دلبری و از هرچی گویم بهتری حقا جای دلبری تو من شدی من تو شدم من تن شدم تو جان شدی تو من شدی من تو شدم من تن شدم تو جان شدی تا کس نگوید بعد از این من دیگرم تو دیگری تا کس نگوید بعد از این من دیگرم تو دیگری آفاق را گردیدم مهری بتان ورزیدم بسیار خوبان دیدم اما تو چیزی دیگری هرگز نیامد در نظر صورت زی رویت خوبتر شمسی ندانم یا قمر یا زهره یا مشتری خسرو غریب از تو گدام افتاده در شهری شما خسرو غریب از تو گدام افتاده در شهری شما شاید که از بحری خدا سوی غریبان بینگری شاید که از بحری خدا سوی غریبان بینگری آرام جانی من شما تشکر زیاد. دوستان ما آهسته آهسته به فرجام برنامه نوبتی خاطره ها رسیدیم، یعنی حالا وقتی در اختیار داشتهمان به انجام رسید و صحبت داشتیم همراه هنرمند شایسته کشور خورسند مراد ظریفوف و هنرمندان از انسمبل شش مقام فیلارمونیای دولتی کشور بودند. امروز در برنامه مهمانی ما همگی خوش آمدید. براتون تشکر میگویم بار دیگر
و ما برای شما در انتهای برنامه آرزوی خرسندی های بخیر، آرزوی تبسم های زیبا و زندگی شیرین را داریم و تا خاطره های دیگر خیر.